торикай шаб безеби хыныкай найкай да пом кепкача да сарам да танам футболкай тыныкай да хову мегазан маи саго бедорим да пишакан. салом алайкум бинандагони барномаҳои илм ва технология дар шабакаи Tajlive. Дар мавзӯи имрӯзаи барнома мо ба выставкаи Samsung Galaxy Note 8 омадем ва дар Санкт-Петербург дар галерея выставка гузаронда истодаанд. Мо махсус барои шумо омадем ки онро ба навор гирем. Дар ин выставка мо барои шумо кӯшиш мекунем нишон диҳем ки Samsung Galaxy 8 ин худаш чист ва чӣ гуна кор мекунад. Чӣ хеле ки шумо худатон дида истодаед, биё аз пештар гир. Чӣ хеле ки шумо худатон дида истодаед, яъне гирдҳои экрани ин Samsung Galaxy камтар округлёни аст, яъне гирдҳояш камтар шакли гирдшакл доранд ва ғайр аз ин вақте ки мо бо ӯ кор мекунем як намуд чӣ хел гӯям як намуд эҳсосоти ғайриоддӣ ба мо медиҳад. Чӣ хеле ки дар моделҳои пештарааш гуфтагӣ буданд, ин гирдҳояш эҷ ҳаст, яъне гирдҳояш каме кач карда шудааст ки вақте ки мо онро истифода мебарем бениҳоят як ҳайратовар аст. Боз як ғайриоддигии ин телефон дар он аст ки дар дохили ин телефон вуҷуд дорад, яъне ручка. Чӣ хеле ки бисёри шумо одат кардагӣ будед дар телефонҳои хитоие ки пештар дар Тоҷикистон вуҷуд доштанд, онҳо ҳар хел ручка доштанд аз ҳар ҷояшон, ҳар хел антенна доштанд аз ҳар ҷояшон ва вақте ки телефоне ки мо медидем ки ручка дорад, он маънои онро дошт ки ин телефон хитоӣ аст. Аммо дар ин телефони оригинале ки Samsung баровардааст, телефони флагмани нархаш 70 000 рубл аст айни замон, дар он ҳам ручка вуҷуд дорад. Мо дар қисми поёнаш мо онро пахш мекунем ва ручкачаашро бошад дар дасти худ мегирем. Вақте ки мо ручкачаашро гирифтем, телефон аллакай ба мо нишон медиҳад ки мо метавонем тавассути ручка истифода барем. Чӣ хеле ки шумо худатон дида истодаед, вақте ки мо ручкаро ба наздики экран мебиёрем, дар ин ҷо як намуд нуқтача пайдо мешавад ва ғайр аз ин дар ин ҷо вақте ки мо онро истифода мебарем, умуман барои ман писанд аст. Яъне он эҳсосоте ки дар телефонҳои хитоӣ ҳастанд, масалан телефонҳое ки ручка доранд, антенна доранд ва дигару дигар, он хеле эҳсосот нест. Ин ручкааш низ ғайриоддӣ аст. Дар парааш ҳатто ба фикрам тугмачаҳо, бале, дар парааш ҳатто тугмача дорад ки мо тавассути он метавонем ягон чизро интихоб намоем. Умуман ман эҳсосоти худро ба шумо расонда наметавонам. Оперативная памяти Samsung Galaxy Note 8 ин 6 гигабайт аст ва памяти худи телефон бошад 64 гигабайт аст. Агар шуморо 64 гигабайт қаноат накунад, шумо метавонед ки то 200 гигабайт ягон флеш-картаро ворид кунед. Ё ин ки ду сим-карта истода мебаред, ё ин ки як сим-карта ва як флеш-картаро ба он мегузоред. Процессори ин телефон аз ҳама процессори охиронтарине ки худи Samsung мебарорад ҳамон аст. Яъне 10 нанометрови аст ки ҳозир ба мо гуфтанд ки ин процессораш яке аз процессорҳои беҳтарин аст, чунки телефон худаш бинандагони азиз ҳоло гап зада истодан, конкурс рафта истодааст, мо интизор мешавем. غیر از این چی گفتن میتونم درباره این تلفن؟ غیر از اونه که در این تلفن رучка وجود دارد، ما رучкааш رو میتونیم یا این طرف و یا اینکه این با این طرف گذاریم، یعنی با کدام طرفی که گذاریم فرق ندارد، رучка باشد جای خود رو میگیرد. نسبت تلفنی پیشتره که رучка داشتم ما اون رو نمیتونستیم همه طرفه بگذاریم. از همین سبب بینندگان عزیز ما درباره این تلفن دیگر چیزی زیادی گفتن نمیتونیم، چون که هم پیش هم قفایش از شیشه عبارت است. یگانه چیزی که به من پسند نآمد این отпечатки пальца است که در جای бениҳоят неудобно гузошта шудааст ки чӣ хел гӯям, вақте ки мо онро истифода мебарем, мо бо чиликамон онро расида наметавонем. Яъне бениҳоят калон аст ва дар назди камера гузошта шудааст ки бениҳоят мушкил аст ба он чиликатонро расондан. ва ҳамин тамом бинандагони азиз, мо кӯшиш мекунем бинем боз чӣ телефонҳои аз ҳама аҷоиб дар ин ҷо вуҷуд доранд ва барои шумо онро нишон диҳем. дар шабакаи Tajlive подписатсия кунед ва дигар наворҳои моро интизор шавед. мо кӯшиш мекунем дар бораи ҳама техникаву технологие ки умуман вуҷуд доранд, умуман технологияе ки нав мебарояд, на танҳо телефон, умуман чизе ки мебарояд, мо кӯшиш мекунем онҳоро биёем дар шаҳрҳои Россия ба он ҷо рафта ва онро барои шумо ба навор гирем. ин буд Samsung Galaxy Note 8. ман будам бо шумо Матин Муҳиддинов. хайр.